дар шаҳри Доҳаи Қатар нишасти матбуотӣ қабл аз вохӯрии тимҳои миллии Тоҷикистон ва Чин дар даври аввали марҳилаи гурӯҳии ҷоми Осиё 2023 баргузор шуд. Аз ҷониби Академияи Тоҷикистон ба саволҳои намояндагони васоити ахбори омма, сармураббии тим Петр Сегард ва сарвони мунтахаб Ахтам Назаров посух доданд. Сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Петр Сегард дар бобати бозии аввали ҷоми Осиё бо тими миллии Чин ибрози назар кард. Мунтахаби Тоҷикистон барои аввалин бор дар ҷоми Осиё ширкат мекунад ва ин ҷо будан барои мо шарафи бузург аст. Гурӯҳи мо қавист. Қатар, Чин ва Лубнон дастаҳо хубанд. Ҳама рақибонро эҳтиром мекунем. ҳоло тамоми диққатамонро ба бозии аввал бо тими Чин равона кардаем. Бозии аввал ҳамеша ҳаяҷоновар аст. Чини бузург бо як кишвари хурде мисли Тоҷикистон бозӣ мекунад. Мо мубориза мебарем ва дар ҳар як рақобат тамоми нерӯи худро сарф мекунем ва кӯшиш менамоем ки дар Қатар то ҳадди имкон зиёдтар бимонем. Пеш аз расидан ба Қатар бо Ҳонг-Конг як бозии санҷишӣ гузаронидем. Чаро мо танҳо як бозӣ кардем? Зеро метарсидем ки пеш аз ҷоми Осиё бозигарон маҷрӯҳ мешаванд. Мутаассифона дирӯз маълум шуд ки Амирбек Ҷурабоев ба далели ҷароҳат дар ҷоми Осиё ширкат кардан наметавонад. Барқароршавии нимҳимоятгар чанд ҳафта тӯл мекашад. Капитани тими миллии футболи Тоҷикистон Ахтам Назаров қайд кард ки ҷоми Осиё мусобиқаи сатҳаш баландтарин дар минтақа аст. Аз ин рӯ тамоми талоши хечро ба харҷ медиҳем то дар баробари рақибони хеш маҳорати арзанда нишон диҳем. омадагиҳо хеле хуб ҳастанд. дар хели мусобиқаи калон мо ҳам якум бор иштирок кардем. ҳамаи мо бозингаро мухлисо тайёри якум бор иштирок кардем. мо бозингаро тайёрем бозӣ карданда. мо мехоҳем ки ҳамаро хурсанд кунем. мо ҳам фикр мекунем ки ай гурӯҳ баромада метавонем ҳаракат мекунем ки ҳамаи мухлисои худмона хурсанд кунем. Амирбек Ҷурабоев хеле бозингари дар кори асосӣ буд. ҳози ай сабабе ки ҷарроҳӣ гирифт ёрдам дода наметавонад. хеле мора камтарак вазифаамона вазбин кард, лекин мо дорем бозингаре ки метавонад ҷоша маҳкам кунад. ҷоша бигира. Амирбек да мехоҳам тезтар ба майдон баргардад. мо қатъишем ҳама вақт боварӣ дорем ки тезтар ба майдон мебияд. ёдовар мешавем ки тими миллии футболи Тоҷикистон ба гурӯҳи А шомил мебошад. Дастаи мо 13 январ бо Чин, 17 бо Қатар ва 22 январ бо Лубнон рақобат хоҳад кард. бозии аввали хешро шогирдони Петр Сегард санаи 13 январ муқобили чиниҳо доир мекунанд. бозии мазкур соати 19:30 ба вақти Тоҷикистон оғоз мешавад.